Ассалому алайкум бародарои ҷон ва бародарои топ мошинҳо. Бародарои ҷон, видеоро стоп мекунем, подписатсияро мезанем, зангулачаи канала дафтса мемонем, то ки ай ҳама наворои мо мақсад хабардор шен. Мошинаи арзон қимат чӣ мошина мепартон ба хабар шен. Обязательно лайкро бизане шербачо. Мошинои арзон ба навор дӯстагем мепартем. Марҳамат тамошо кунен. Ҳамаи баҳри шумоай дастгирӣ ай тарафи шумо мешава бардаро. Чанд хат дастгирӣ ҳам қазиё чи бо пешравии мо мешава бардаро. Ҳазор раҳмат барои диққатотон, барои комментарии худтон ҳазор раҳмат. Миннатдории хидмат баён мекунам бародарҷоно. Рафтем ҳама каса видеоро то охира тамошо мекунем. Як бор дига салом алайкум бародарои ҷон ва бародарои топ мошино. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои поддержкатон. Мошинчаро овардан. Мошинча дути тоза обсӣ. Чӣ хеле ки дар навори дирӯза мақсад парт уфтадам, якта дути хеле стили ранги ҳамивори обс вори тайёр кардагӣ буд, не ки вай обс набуд. Хеле чиста ҳами тайёр кардагӣ буд. Мошинчаш не ки дар ҳақиқатан тоза буд. Ман гуфтам ки вай обязательно ки ман партом ё як соат ё ки дери дер атсила як сутка дар мошин савдо меша. Як суткаи гуфтагим да гапам 100% ҷавоб мегум. Пагашда соатҳои 9-10 мошин савдо шудай. Мақсад мошинчаи дигариш оварда. Нигоҳ кунед мошинчааш чӣ хел шура. И обси тоза солаш 2001 ай. Фароша дидестен полни робота. Мақсад рула тоб доди агар ё ки заводид кади фарош мақсад бедор меша, мешина мехеза. 100% ака мега масъалаи задагӣ, пусидагӣ, вари любой хелешда ё любой намуд ҷавоб мегум. Мошинчааш ягон деталеш ягон ҷош краска талаб нест. Кондиционер ях комплектацияша бовар кунед, мебинед кайф мекунед. Оз нишонтон метам. 4 диска баллонаш навай. Бо чӣ дора амивател фароша дидем бародаро чӣ хушруват. Нигоҳ кунед чӣ хел мошинча танаш бовар ки шишаи мехра. Диска баллоной навзадагӣ ай. Мошинча обси тоза. Хеле мақсад паделка нест. 2001 обс меган ку обси тоза анами чизай. Паласачоша бинед чӣ хел хушруча кардагиа машина. Ҳолати қафоша бинем бародаро. Ё типа спортивни мешаванд дугруштела. Груштелашон мақсад заводскои хичона дугруштела мешаванд обси тоза. Салонашон баъд кожини хушру мешаванд. Ҳолати нигоҳ кунед сполечои хушру задагӣ. Ҳолати багажша бинед задагӣ надоштай. Ҳама атсекош ҷошда. Як карманкоша бинем пусидагӣ нест. Диде мошинча чӣ хел тозача меҳнат кардаги буда мошинака. Пусидагӣ надоштай. Мақсад ҳолатоша дидестен чӣ хел тоза. Мошина бовар ки химиска кардагӣ мошинча тайёр. Дидесен ҳолати қафош чӣ хел мошинча хушрӯай. Бисёр амошон мепурсанд ай ака пусидагӣ надорам. Мега кузошда любой намуд любой хел ҷавоб мегум. Усто подъёмник жестиянчик малярчик любой чиша мега бигира биёра. Мақсад ба ҷавобгарӣ ай мошин. Нигоҳ кунед як ҳолати баллоноша ден дискачо диска баллон нав дискош 17 крилош пусидагӣ нест. Вай салонша дидестен чӣ хел кожини хушрӯ подсветка чой сафед кашидагӣ. Салонша нигоҳ кунед бародаро чӣ хел салончаи раисӣ доштай. Скамейкош ҳама ҷош тополикоша бовар кунед бародаро нав. Мошинчааш тозак. Потолокша мақсад чӣ нест. Нигоҳ кунед салон чӣ хел хушрӯ. Ягон даридагӣ кандагӣ лишни нест. Мақсад абшикош лаву даҳнакш ҷамаки хушрӯ. Дидестен ҳапшикачош скамейкош бо лифта уш кантар пеш қафо меша. Мақсад барои поча дароз кунӣ. Потолокш тоза. Комплектацияша бинем ку чӣ доштай. Автопилотдор бинем мошинча. Дута обогрев сидени доштай. Климат контрол доштай. Ана ду дари пеш электропакет ҳамаша қатъи чихолои рул қатъи чи дизайнша як хел кадай. Кондиционерш ака мега яха ях мега нахали ҷавоб мегум дар кондиционерш хина кишида. Варкне мошинчаро дидесен бамперои пеш амбивател фар. Ана мошинча дар таркибаш гуфти гапо чӣ дора. Лабавоиша дидесен бародаро чӣ хел лабавои анаму сирхча туфтаиса видеода заводской антиблика. Ози мардуми антиблика 1,5-2,000 сомонда. И заводской айми худаш завод омадаги антиблик чизай. Ана фарош боша ксенон робот заводской худаш объем мотор 2 1 сола ҳуҷҷат дора. Мошина учёт бировардаги транзит тайёр. Мошинаш ягон расход надора. То даже яка мега масла филтр хадавой ҳамаша кадагиум пирсидимаш мақсад рулавои хадавои мотор коробка чӣ хел мега ҳама чиш дастда 100% ҷавоб мегум. Ягон камбудӣ надора. Як ҳолати моторша мек чӯ яка бинем. Марҳамат ҳолати моторша бинем. Бамперша диден чӣ хел хушрӯак. Атсеки мотора нигоҳ кунем бародаро. Ҳама чиш ҷошда.
чашкош вообще варид нест, фукшам задаги нест, ака мега масалаи задаги, пусидаги, варид, парид, ягон чӣ боша мега, мақсад ҷавоб мегум. Баъд як хело одамон меган мотори ду-ди мақсад безебай ғамета и бародарои ҷон моторои ди високи нест, мақсад да и мешаша ки газ бичаспонӣ, мақсад моторш кор мекунад, да пеш моно заводи чӣ кад кор кард, кондиционерш мондем, ях кор кард, мотор кор кардеса, намегӯй мотор заводита гибрид вори кор кардеса, хулас мотор и моторои зуран, анами ду-ди опси прастоиш боша сепакиш, анами мотора тавсиятон метавон бихарен дигаша, ман намедонам ки уш дижиланка яктуан, не ки ҳамин мотор ма да шахсан хидм маҳқулай бардаро. Марама рақамоша зер навода мемонум, солиш 2001 бардарои ҷон занг рақамоша зер навода мемонум, нархш боша 60,000 сомон, боз муомила дора. Мақсад ака мега вариантҳои алиш нестай, мақсад мега вариантҳои алиш нест, хулас пули нах мега занг бизананд, дар тамос буранд мошинчара ба хотири дутича обязательно лайкора мезанем. Марамат боз мошина вати Астраҷи Хечибек, солаш боша 2000 гуфтем, 99 солай мега ака, дискачои соткагӣ, ҳуҷҷатои солнаш чанд ака, бучидага ҳуҷҷатои солнаш, марҳамат тамошо мекунем. Марамат ҳолатҳои балонша диде, дискои соткагӣ, дискачошам краскашам бад нестай, наружка краскаи мошин хичам бад нестай, мошинча тайёр акай. Марамат ҳолати қафош, як багажша бинем. Марамат ҳолаташ қафош нозада мақсад. Бия каҷон бахшиш. Марамат ҳолати тарафаш мошин краска талаб нест, аркоша як тамошо мекунем. Аркош соз ҳамаш заводскои худаш, як капу уйки даршака. Марамат як ҳолати салонша мебинем, дарои қафо ручной. Салоншам бад нест. Потолокш тоза, айболой чихол, мақсад айболой скамейкаи чихол кашидагӣ. Ду дар пеш электропакет регировка баковӣ дошта. Ҷои сигналс мақсад дар дага ҷои айрабако 300 мем хеле мурда. Коробка боша механик, кондиционердор. Пробег чанд қа боша? Пробег русӣ да автови наметавон. Як капоча биё кишо моторша бинем барда. Марамат ҳолати моторша мебинем. Марамат ҳолати моторш, мотор 1.6 простой модули отсеки мотора дидесен чӣ хушрӯи бардаҷону мошин дар ҳақиқатан фукш нозада будай. Ин ҳолати чашкош, хай бо устодтон намегирем бибин, акай кондиционерш кор мекуна ё намекуна? Намекуна. Хулас мошин чӣ камбудӣ дора ака, задаги хеле фақат ҳуҷҷат мекуниш тамом, задаги биридагӣ вариди хеле надорам. Нарх боша бардарои ҷон 49000 сомон, боз муомила дора, солаш 99 солай. Ана рақамота мегӯй ака 987 73 73 00. Марҳамат рақамо зер навода бардарои ҷон занг занед, дар тамос бурем. Хечбеки навбатӣ свети бриз шампан, гарени мошинча хушрӯак, тозак, дискачои рамачка, балоношам хуб. Номерош мега ака падарка, ҳуҷҷатои солонаш чанд қа ака? То 20 декабр ҳуҷҷати солона дора. Газ бензина ё? Гази евро 4 дошта. Марҳамат. Мошина ака мега полни губкават кадаги шумализатсия, мошинча мега ака хулас тайёра, ягон расход надора, тайёр кадаги анша ҳай мекунӣ мегарди. Марҳамат ҳолати қафош, светш бовар кунем бардоро, свети бад нест. Хари чонгарени зурай. Марҳамат ҳолаташ қафош задаги нест, ҳама чӣ ёшда. Чашкош як таш барӣ дошта бардарои ҷон. Иш заводскои хичай. Ира мешава ки мақсад тачид кунӣ, неми лавша инҷа мегири ранги заводскои мекунӣ шабардаро ҷон, проблема нест. Аки любо ё варид дорам бардаро. Марамат як ҳолат салонша мебинем. Салон бардарои ҷон сиди салони тоза, апшко, кандаги шалақпалақ нест, ҷамак хушрӯ. Скамейкошам латасмай боло чихолои кожини хушрӯ кашидаги. Поликоша дне эвакори ки тоза хушрӯ, потолокшам тоза. Дарои пешам электропакет дай, дари пеш электропакетай, мақсад регировка баковӣ доштай. Скамейкошам тоза, чотки як мошиша дринш тоза хушрӯ. Пробегш боша 28000, коробкаша дидем бардора, автомат, балечкои автомат, акана илмон бениҳоят бисёрай. Як мотор шавӣ мекунем бинем ака. Як ҳолати моторша мебинем. Марҳамат ҳолати моторш 1.8 плитка мотор, мақсад нигоҳ кунед ланҷронок, мақсад фуко ҳама чиш ёшда, чашко варид нест.
бай кузов бай мотор бовар ки мумкин хушру бурава перевал ахир када буроя мақсад хушру мебуроя бо тимболи автомат нарх боша 40,000 сомон мега ака боз муомила дора варианти алиш аста ака неста суми нах мега ака мақсад нарх чанд сомонем 40,000 гуфти ака номеро там мегӯй ака 005 33 44 94 марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамос буред марҳамат боз мошина бати бардорӣ ҷон хундай саната солаш чанд ака 2015 ҳуҷҷатҳои солонаш чанд хай 2 моҳи дига ҳуҷҷат солона дора комплектатсияи фул панорамадор буда марҳамат амакаса тамошо мекунем бампери пеш бардора ҷон датчик партроник дошта диска балонош BBC-ой мақсад чию балонош 160 фоиза бахша камера марҳамат ҳолати қафош мошин краска бампери қафошам датчик партроник дошта боарки ҷош камтартан на ҳолати қафош тарафаш мошин краска талаб нест нарушка краскаш 100%. Марҳамат дар рӯи қафо мебел салонай электропакетай кожни салон панорамара дидем чӣ хушрӯак эвакорикои хушрӯ дошта кликош дар рӯи пеш бесключовой доступ дошта ана 4 дараш боша бардорӣ ҷон электропакет блокировка дар баковой қачавак регулировка баковой дошта ду тарафа мултирул коробка боша автомат климат контрол кондиционер монитор бо чӣ дошта ҷа и комплектатсияи мақсад бардоро фулш будай зур будай панорама як капо чамек шо яка марҳамат ози ҳолати моторш мебинем мақсад фули фулша ака мега ири заводской вихлоп дора оз бо вихлопшам ключат мекунем бинем абио моторш чандай брат абио мотор 2 и мошино карейкан ака карейкан бардоро тоза мешаванд чӣ хел дидесен ланҷируно ҳама чӣ ҷошда абио моторш 2 кондиционер кор мекуна як заводӣ чӣ мекунӣ ака ина заводӣ чӣ кад бардаро акаҷон бахшӣ яъне меси бобои ҳоҷиҷон биянем беску куя вихлоп шамон ака вихлоп ку букшиш бо мекшиш овозиш гум мешава газ метӣ бо гирёниш ку кнопкара мечиқи овозиш спортивни вихлоп мешава овозиш мақсад груби хушрӯак мешава ранг типа спортивни мошин чам ранги спортивни дискови спортивни задаги мошинчара комплектатсияшам наворотош зур буда нархам нархи дастрас бад нест 115,000 сомон мега ака боз муомила дора акай вариантҳои алиш ҳастай варианти алиш нест мега ака рақамо там мегӯй ака 985 90 32 32 солша 2015 гуфтем ака марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамос бурем марҳамат бародароҷон астраҷичара успед кунем фақат не хали успед кунем ки хали мошинчиҳо дар канали топ мошино ёфта мешава бародароҷон кристал свет 10000 тонировкаш ака гуфт ба фикрам 11 моҳ гуфтон тонировкаша нигоҳ кунем мошинчара тамошо кунем дискачои selection дискачоша десе мошинча ягон камон дора ба худо бовар кунем мошинама зора кардагим ки мақсад бародарҷон биёмира арзон монем дар канали мо мақсад мумкин ним соат ё 1 соата гарантияш қати буфрӯшиш марҳамат ҳолати балош дискои селекшни заводскои ҳоли ранг 2003 кардагия мошинчара ҳолати қафоша бине ҳамин стопҳои қафош агар бикани дур дангала кини стопҳои энҷои мони мошин полни 2003 тоза мешава марҳамат ҳолати тарафша мебинем озе ҳамаша нишон метем барои подписчико задни вид камера дошта ҳолати қафоша дидесен бародароҷон чихе тоза ҳолати багажшам тоза просто як химическа талаб мекуни қафоша як моҳикаи 50 сомон мекад мевард бо беҳтарин мешид аркоша бинем аркошам пусидагӣ нест мақсад ҳамаш лезваи гуфти гапо обшивко дар рӯи қафо ручной салон нигоҳ кунед ай болош чихе чихоли хушрӯ кашидаги бо ай болош чихолиҳои зарди хушрӯ кашидагӣ марҳамат дар рӯи пеши электропакет регулировка бакаҳой бародароҷон нигоҳ кунед 2003 меҳнат кардагия мошинчада ош шаваш ба худо кадои мегираша насибиш кунед мошина
нигоҳ кунед, приборҳои колсардор дошта, монитори андроиди калон дошта, кондитсионердор, ҳамаша даже 10003 кадаги механик. Яка поча мекшо яка. Марамат ҳолати моторша мебинем бардорёй ҷон. Марамат ҳолати моторша мебинем. Оҳо, моторша дидесем бардорёй ҷон. Ба кирои тариф аста 1.8. Мумкин перевалан хеле задни ход буброй даи кузов. ҳолати фартукуш ба фаҳми шима задагӣ нест. Ака мошин задагӣ серьёзный дора, надора чи хеле ака? Надора? Таъинировка ҳуҷҷатош чанд қай гуфтем ака? Чанд қай ака? 11 моҳаё. Ҳуҷҷатои солнаш чанд қай? Надорам ҳуҷҷатои солнаш. Ака рақамта мегӯй? 904 4 та 9 63. Солаш бошад 2000. Марҳамат успет кунед, нақш бошад 50000 сомон. Мега ака муомила дора, занг занед, дар тамос буред.